баланд мешава, ай сатҳи дарё меброя, ич хеле мекунад, дар рӯи чоҳ меғалта бечора, ки об паст мешава. Мемонад я маҷбуран. Дар ӯ чоҳ айми ҷондору ҳам як қурбақа будааст, халос. Баъд бечора ай рӯи зулумат қатъи ҳамон қурбақа рафиқ мешава. Як рӯз қурбақа мепурсад ки чора хай ватанои моро дидӣ? Ватанои ту куҷо ай? Ту ай куҷоӣ буд? Баъд ин мегӯяд ки ватани ман як обҳои нопайдоканор ай. Ҳамин нигаҳ мекунӣ ҳама об ай. Баъд қурбақа мардум ҳамин хиша як меёзонад, ку як феъл дорам та қурбақа об як хиша тит мекунад, дар болои обам та паҳн мекунад. Мега ҳамин қаҳастай оби ватанат. Баъд мегӯяд ки хунободрӯз тобегара шино мекунӣ, дар соҳил намерасӣ дар ватани ман. Баъд як қалағут мезана, як 3-4 метр мерава чиқиртар, мега ҳамин қаҳас баъд хона сӯхта, мега ин оби чоҳи ту дар пеши ӯ ватани ман як қатра намешава. Мега рӯта бад кардӣ, ту дурӯғӯ будай лаънатӣ. Рӯта сиёҳ накун. Охи бечораи қурбақа дар амри сараш ғайри ҳамон чоҳ иҷора надидааст. Охи ҳамин як гапи дигар бугӯй хафат мекунам. Дам табги ту дурӯғӯ будай, дар пеши ман дигар гап назан. Бечора чӣ бигӯ қати аблаҳ? хаб мекунам истам. ҳамин як дам пас, ягон моҳ пас обо буланд мешава, ҳамин хел ба ҳамин сари чоҳ рӯбар мешава. Ба моҳи қурбақара мега биёяд дарёи рӯшана нишонат битам. Абача местида ҳамиҷа. Ба меброянд ай чоҳ, да об хуш мешаванд. ин қурбақа омадест, ай то чанде окшод шидест, ай кишод шидест, ай дарё метарса бечора сири соҳил мекаша хича. ин моҳира худо додастш. охи меоя э марда куҷо мерай? Ин ҳами ово мераванд, дар ватани ман мереза, биё бирам ки ватанма нишон бидем. Ки ҳами алҳазар алҳазар мега ҷонша мекаша. Не ки ҳамон хелайда анам моҳиё дар қапи қурбақаҳо бихӯрам, вой ба ҳолшон гарданишона мемонад. мазмуни ҳамин суханҳо ҳамаш як гайда, ин ҳамин мақсад ба ҳамдигар як робитае доранд, ки ҳар кас бояд корша худаш бикунад. ҳар касеро баҳри коре сохтанд, меҳри онро дар дилаш андохтанд. усто устогиша мекунад, олим олимиша мекунад. ҳамин мақсад ки тасаввур кунед ки як олим биравад, як дуредгара таълим бита, чӣ мега? Мега гехта бихӯ, чӣ ба ин гапҳо ҳавзеда ки ошно карда наметунӣ, чӣ лоф мезанӣ? ҳазрати мавлавӣ қисса мекунад, мега он яке наҳвӣ ба киштӣ дарнишаст, рӯ ба киштибон намуд он худпараст. як олими илми сарфу наҳв будааст. ин сарфу наҳвиш грамматикаи арабия. як рӯз мега дар заврақ сувор мешава, ки бояд дарёи даҷлара бигзара. ҳаму маряка мега гуфт ҳеҷ аз наҳв донӣ? Гуфт ло. гуфт ҳамин илми наҳв ҳечи баҳравар ҳастӣ? лош не. гуфт ними умри ту шуд бар фано. миёна умр будааст, ах хонат сӯхт. гуфт ними умра ту барбод додӣ, наход ту наҳва ёд нагирӣ? ин наҳв модари тамоми илмҳои ту чӣ хел наҳва намедонӣ? мега ана дилшикаста гашт киштибон зитоб, лек он дам монд хомӯш аз ҷавоб. димоғаш сӯхти марякаму хай аблаҳа чӣ бигӯ? охи бод киштиро ба гирдобе фиканд. гуфт киштибон бадон наҳви баланд ҳеҷ донӣ ошно кардан бигӯ. қудрати худои таоло да як гирдоб ғалтиданд, дигар киштира кашидест. охи ба ин маряк наҳвира гуфт ки овозӣ метонӣ? ҳеҷ донӣ ошно кардан бигӯ. гуфт не, аз ман ту сабоҳӣ маҷӯ. абача гуфт ман олими наҳву ман якҷо овозӣ наметонам. гуфт кулли умрате наҳви фаност, зон ки киштӣ ғарқ дар гирдобҳост. хай гуфт амин аллоҳ акбар, мора ними умр ҳайф шида боша, тура кулли умрат маҳв шид ба абид. ҳеҷа дигар ки намераҳем. ин киштии ҳо мекаша, овозӣ кардан натуни халос дигар. баъзан мега ки фиқҳ наҳву сарф дар каломат ояд ёри шигар. ҳар кадомаш дар мавзеи худаш бисёр муҳим ай. ҳар кас бояд кори хича кунад. парвардигор бандаҳои шукргузорро дӯст медоранд. ла ин шакартум ла азиданнакум. ҳазрати худовандӣ дар қуръони азимушан таъкид мекунад, агар ба шарте ки шукргузории неъмати маро карде, аз ин неъмати бештару зиёдтар ту метавон. ва ла ин кафартум инна азоби лашадид. аммо агар куфрони неъмат кардед,
ба қадри неъмати аллоҳ нарасиде, албатта ки азоби парвардигор аз ин сахттар зиёдтар мешавад болотон. воқеан ҳамин банда бояд шукргузор бошад. ба худо қасам, агар ҳамин дар як шабонарӯз 24 соатам ёди худову зикри худову шукри худоро кунем, аз ҳазор як шукри худоро анҷом дода наметавонем. бузургон ба ҳамин шукргузорӣ мартабаву манзалат ёфтанд. ҳамин ҳазрати абу саиди абулхайр, яке аз шайхҳои тариқат, як ҷавонмарде ки ҳатто шайх раис абу али ибни сино дар пешаш рафт, таслим шид, тасдиқ кард. синое ки дар ибтидо баъзе муъҷизаҳои пайғамбара ба ақл дуруст намеояд, гуфта қабул намекард. вақте ки каромоти шайх дид, таслим шид. ҳатто дар китоби ишорот ва танбиҳоташ мегӯяд ки зинҳор ба каромоти авлиё шак наёред ки муҷарраб аст. мақсад мо ҳамира дар таҷриба дидем. ҳамин сино ҳатто мақсад ки ира эҳтиромш мекард, эътирофш мекард. як шахсе пурсид ки ҳазрат ҳамин бузургиву мартабаро ба чӣ ёфтӣ? гуфт як вақто ҷавон будам, бозор да гуфт мегаштам, ҳоли бачаи ноболиғ, як мусафеда дидам, мега борш вазбинтарак. дилам сӯхт, мега рафтам, гуфтам бобоҷон биё ёрдамат кунам. баъд халташа сари ҳарқа кардам, мега хатиш рафтам. вақте аз бозор биромадем, мега як мавзеда гуфт бачамам биҷа монами халтара. баъд гуфт ки як чиза кил, мегум доим ҳамира зикр кил, тарк накун. ҳамеша бояд ки ҳамин зикри доимит бошад. бе ту ҳаққо қарор натвонам кард, иҳсони туро шумор натвонам кард. гар бар тани ман забон шавад ҳар мӯе, як шукри ту аз ҳазор натвонам кард. ҳамира гуфт фаромӯш накун, доимӣ бигӯ. ина мегуфт ки ман ҳар вақте бекор шам ҳамира мегӯм. агар дар бадани инсон мумкин миллион мӯ бошад, агар ҳар кадоми забон барора мега шукри тура бига, парвардиgoро аз ҳазор як шукри тура анҷом дода наметавонем. субҳаналлоҳ. барои бояд шукргузори неъмати парвардигор бошем. хосатан вақте ки парвардигор ин неъмати бузург фарзанда барот насиб мегардонад. алмолу валбанун зинатул ҳаёти дунё. худованди мутаол миннат мегузорад дар ҷони бандаҳош ки молу сарвату фарзандон зинати ҳаёти дунёи шумо ҳастанд. ва ҳамун неъматам парвардигор метавонад. субҳаналлоҳ. ба қадри неъмати парвардигор нараси курнамакӣ намешавад. ҳатман фарду рӯзи қиёмат худои таоло ҳама ҳамин неъматҳоро барои мо мекашад. чӣ ҷои мо ки худованд як неъмати аз ҳама бузургтар имона барои мо додааст, ин саволу ҷавобаш вазбинай. мо бандаҳои муъмин ҳастем. ҳатто мушрикову кофироро худои таоло ҳамун неъматҳоеро ки барошон додаи дар рӯшон мекашад. ҳақам дора. латусъалунна ани наим. албатта шумо аз неъматҳо пурсида мешавед. дар қуръони азимашан як сурае дорем бо номи қурайш. алҳамдулиллоҳ ҳамат аз ёд медонен ира. сураи лиилофшам меган. чаро қурайш? барои ки худои таоло дар ҳамуҷа дар бораи қабилаи қурайш гап задааст, дар бораи зиндагии қурайш, дар бораи маишати қурайш. ва дар мақсад ки миннат чӯ мекунад ки бадбахтҳо аз хотири хонаи аллоҳ зиндагии хуб доранд, аз хотири хонаи аллоҳ эҳтиром доранд, ба хотири аллоҳу хонаш ҳатто роҳзану корвоно ёра ғорат намекунанд. ин касофатҳо бояд ибодати худоро бикунанд. аъуду биллоҳи мин ашшайтони раҷим лиилафи қурайш. худованд мега аз ҷиҳати улфати қурайш, аз ҷиҳати улуфаи қурайш, аз ҷиҳати мақсад ки маишати қурайш, илофиҳим риҳлата шитои ва сайф. улуфаи ино улфат чун тавассути сафарҳои тиҷорӣ аст ки дар зимистону дар тобистон воқеъ мешид. ҳоҷиҳои муҳтарам ҳамаш медонанд, замини Маккаи мукаррамаро дидед, я замини сангистонай, хок надорад, дар уҷа зироат намешавад, дар уҷа боғу роғ нестай, дар уҷа молу ҳолам карда намешавад, алафи кофие нестай ки мақсад як одам ба ҳамин бизу гӯспанду молпарварӣ машғул шавад.
زندگی همون مردم از حساب تجارت های. از بس که دعای حضرت ابراهیم خلیل رفته است، هیچ وقت خونه خدا به آدم نیست. ایام زمان جاهلیت هم حتی این عربا تمام شریعت ابراهیمی را فراموش کرده بودند، فقط همون خانه الله براشون بزرگ بود. همون خانه الله هم خانه میدونستند، اعتراف میکردن، احترام میکردن. همیشه مردم زیارت میرفتن، همیشه خریدار بود. تجارت چون مقصد ساز بود خورشی غورا. اکی یو چیکار میکردن؟ زمستان عادتا اینو با یمن زمستان سفر میکردن برای که یک مملکتی گرم سیره. تابستان شام میرفتیم برای تجارت. بار میزدن، میگرفتن، میآوردن تاجرای کلانش، میونهاش از اینو اپت میخریدن. بعد اوش که با قوتشو کمتره همون مقداری سودای یک ماه و یک روزشون هم میخریدن. حتی شخصایی بودن که عموما سوم نداشتن، می اومدن بورا با مقصد که بمزد با نسیه میگرفتن، میبردن میفروختن و با مبلغ هم میوردن پرداخت میکردن. زندگی همه از حساب همین بود. راههای عربستان به حد خوفناک بود. بسیاری قبایل عرب زندگیشو از حساب غارت بود، غارت میکردن. ولی همین ترکا همین عادت شو همین عصرهای میانه غارتگری و توراج بوده است. همون مردم هم قبایل هم بیشترشان تری به غارت کاروان ها مشغول بودن. تجارت ها را مثلا تاجرها را غارت میکردن. اما وقتی میشنیدن که کاروان قریش است، یگان نفرش جرأت نمیکرده است که به همین کاروان هجوم کنه، از خوف اون که مبادا در پیش خونه خدا یا دعا کنن سر بر نگیریم. یا ببینه هم خونه خدا خوف داشتن که مقصد که اینا مجاور خونه پروردگار هستن، مبادا یکی خفشو کنیم دعا کنن در حق مو. برای همین احترامشو میکردن. خداوند میگه که این خانه سوخته ها، همین قرشی ها باید که پروردگار همین خانه را عبادت کنن. الذی اطعمهم من جوع، این پروردگاره که همیشه اطعام شو کرد، همیشه آذوقش مهیا میکنه که گرسنه نمیمونن. ای بچه در همین قصر صلح در مملکتی که اصلا زراعت نمیشوه، میوه نیست، درخت نیست، هیچ وقت قحطی نشیده است. مملکت هایی که در این سال 3-4 بار زراعت حاصل میگیرن قحطی را میبینن، همونجا الحمدلله که ندیدیم. و آمنهم من خوف، و پروردگاری که همین مردم از خوف هراس امین داشته است که پروای نه رازن داشتن، نه پروای دزد داشتن، نه پروای غارتگر. در همین عکاظ، این عکاظ نامی یک موضع است بین طایف و بین نخله. همین راهی که از مکه طرف طایف میره بین همونجا دایده مقصد یک موضعی هست که در اونجا بازار میشید، کلانترین بازار در نیم جزیره عربستان، یرمرکه بگید. هر سال در ماه رجب همونجا بازار میشید است. رجب یکی از ماهای حرام های. این ماهی هست که در همین ماه غارت و کشتار و همه چیزا کمتر است. تاجران هم به حضور رفته و اومده میتونستند در همین ماهای حرام. دیگه مقصد به خاطر همون ماها غارت شونه میکردن.